дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ барои ба даст овардани ҷоми мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш мусобиқаи футболи хурди минтақавӣ баргузор гардид. Дар ин тадбири варзишӣ дастаи футболи ҷиликули ноҳияи дӯстӣ ва 11 дастаи дигар аз ҳисоби футболбозони деҳаю маҳаллаҳои ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ширкат варзидаанд. зимни баргузории даври финалии мусобиқа масъулин баромад карда чорабиниро ҷиҳати амалӣ намудани барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳандозӣ гардидани нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар ин самт арзёбӣ карданд. мусобиқаи мазкур тӯли як моҳ миёни дастаҳои бозингар идома карда, дар натиҷа аз миёни онҳо дастаҳои футболи 40-солагии ҷамоати деҳоти навоӣ ва ҷамоати шаҳраки балхи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ҳамчун бозингарони беҳтарин дониста шуда ба даври финалии мусобиқа роҳ ёфтаанду дастаҳо барои ба даст овардани ҷоми мусобиқа миёни ҳам рақобат карданд. طبق نقشه چورابینی‌های بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه جلالدین بلخی و مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه جلالدین بلخی در حدود ناحیه جلالدین بلخی فوتبال خرد میان دسته‌های حدود محله‌های جامعه دهاتی نوایی ادامه دارد که جذب وسیع جوانان و نوجوانان را به این نمود مسابقه ورزشی جلب کردیم. جذب جوانان و نوجوانان به نمود فوتبال خرد این یکی از راه‌های خوب پیشگیری جوانان نوجوانان و شامل شوی به هر گونه حزب و حرکت‌های گوناگون و افراطی میباشد که به همین وسیله ما حس وطن دوستی و انسان دوستی جوان نوجوان را بلند برداشته همزمان در رشد فوتبال مملکت حصه‌گذاری میکنیم. даври финалии мусобиқаи футбол дар ҷамоати деҳоти навоии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ миёни дастаҳо хубу хотирмон сурат гирифта, раванди бозӣ аз ҷониби доварони риштаи футбол назорат ва шаффофияти он таъмин гардиду ин бозии дӯстона миёни футболбозон дар ду қисмат 30 дақиқа дар сатҳи баланди ташкилӣ гузаронида шуд. футболбозони дастаи 40-солагии ҷамоати деҳоти навоӣ дар пайти аввали бозӣ оромона майдондорӣ карданд ки аз фурсати муносиб бозингарони дастаи ҷамоати шаҳраки балх самаранок истифода карда голҳои пайдарпайро вориди дарвозаи ҳариф карданд. ин зарбаҳои ғалабаовар имконияти бурди бозингарони дастаи ҷамоати шаҳраки балх ва шикасти футболбозони 40-солагии ҷамоати деҳоти навоиро нишон дода, дастаҳо ба ин нигоҳ накарда суръати бозиро тағйир надодаанду бо умедвориҳои зиёд бозиро идома доданд. натиҷаи бозии дастаи ҷамоати шаҳраки балх нишон дод ки бозингарони дастаи мазкур ба ин риштаи варзиш майли беандоза дошта ҳамарӯза дар фурсатҳои муносиб ба бозӣ ва тамрини футбол машғул мешаванд. пайти дуюми мусобиқа миёни дастаҳо идома ёфта, дар ин фурсат дастаи бозингарони 40-солагӣ имконияти хуби бозиро самаранок истифода намуда ҷавобан ба голҳои задаи ҳариф ду ту вориди дарвозаи рақиб карданд ки бо ҳамин ҳаракатҳо ҳисоби бозӣ 9-2 ба нафъи дастаи футболи ҷамоати шаҳраки балх ба поён расид. дар фарҷом бо натиҷагирии ҳайати ҳакамон дастаҳои ғолиб муайян гардида дастаи футболи ҷиликули ноҳияи дӯстӣ сазовори ҷои сеюм, футболбозони 40-солагии ҷамоати деҳоти навоӣ зинаи дуюми мусобиқаро ба даст оварданд. ҷои аввал ва ҷоми мусобиқаи футболи хурди минтақавии деҳа ба деҳаро дастаи футболи ҷамоати шаҳраки балхи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ соҳиб шуда, дастаҳои ғолиб бо ҷом ва дигар тӯҳфаҳои хотиравии бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи ҷалолиддини балхӣ қадршиносӣ гардиданд. абубакр шокарим, эмомалӣ шариф, намозалии эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи ҷалолиддини балхӣ.